муштзани тоҷик Муҳаммадхӯҷа Ёқубов аз соли 2015 инҷониб дар бокси ҳирфаӣ ҳунарнамоӣ карда 16 пирӯзӣ дорад. Ӯ ба як қатор унвонҳои баланд, ғолиби мусобиқоти минтақавӣ ва ҷавонон аз рӯи WBC, WBA, IBF ва WBO соҳиб шудааст. Феълан дар Федератсияи Россия қарор дорад. ҳамкорамон Парвина Ашурзода бо ӯ дар тамос буд ки фишурдаи суҳбати онҳоро манзуратон мегардонем. Салом алейкум, Муҳаммадхӯҷа. Дар бораи фаъолияти ҳозиратон як каме гап мезадед. Чӣ аҳвол дорад Муҳаммадхӯҷа ва ба чӣ корҳо машғул аст? Шаҳри Екатеринбургда бои ояндаба тайёрӣ дошам бо ояндаба февралба. Шумо дар синни чанд солагӣ ба Русия рафтед? 18 солагӣ. То ин дам дар куҷо машқ мекардед дар Тоҷикистон? Дар шаҳри Исфара дар мураббии аввалинам Дадабек Фатуллоев будам. Тӯли чанд сол дар ин ҷо машқ кардед? Баъдан чӣ шуд ки шумо ба Россия рафтед? То 18 солагӣ, 14 солагӣ, 14-15 солагӣ то 18 солагӣ меда машқ. Тоҷикистон Исфара. Шумо дар он ҷо ҳам кор мекунед, ҳам машқ мекунед? Не, ҳозир кор намекунам, ҳозир ҳам то машқ. Чӣ хел шуд ки шумо ба ҳамин ришта рӯй овардед? Ки шуморо ба ҳамин ҳунари варзиш овард? Ба ин варзиш мана падарам залба бурда монда буданд. ҷӯрашон мураббии ман Дадабек Фатуллоев ва хурдсолим ҳамон муаллим мана машқ додагӣ буданд то 18 солагӣ, 19 солагӣ ман. Баъд ман Россия омадам барои коркунӣ, барои машқ ки давомтӣ дар Россия. Ягон бор нахостед ки ба дигар навъи варзиш гузаред? Не. Бокс ба шавқ доштам ва хурдаин бокс машқ кардам. Муҳорибаи охирии Муҳаммадхӯҷа бо ки буд? Охирин муҳорибаи ман моҳи март буд. Ҳарифи ман аз шаҳри Мексико. Бо ӯ мо 12 раунд муҳориба кардем. Аз рӯи имтиёз дастбола шудам. Оянда яъне бо ки бояд рақобат кунед ва барои кадом ҷоиза? Бои ояндаи ман моҳи феврал мешавад. Бояд ман камарбанди худамро бори чорум ҳимоят кунам. Ҳарифам ҳоли маълум нест. Тайёрӣ барои ҳамин моҳи феврал дидастам. Мехоҳам Амрикоро ва амрои ки унҷо тренери ман Фредди Роуч унҷо дарс медиҳад. Бо ҳамон Америка мехоҳам баромад кунам, унҷо да худам нишон диҳам. Бо ягон муҷзамҳои тоҷик ҳамкорӣ доред дар он ҷо? Шавқат Раҳимов як тренер да, ҳамон тренери Фредди Роуч ҳарду мо машқ мекунем. Ба Тоҷикистон кай нияти баргаштан доред? Ба Тоҷикистон баъди бои феврал мешавад. Бо баъди бои феврал рафтанам чун. Шумо дар он ҷо таҳти парчами Россия баромад мекунед? Шартномаи ман бо RCC Boxing Promotion шартнома баста будам 3 сол пеш. Он шартнома пунктош буд. Бояд ман тарафи Россия баромад кунам. Ман ҳамон вақт аҳамият додагӣ набудам. Дар оянда дар шартномаи нав ҳатман кӯшиш мекунам ки варзишгари Тоҷикистон ба парчами Тоҷикистон баромад кунам. Хуб, ба мухлисони тоҷик чӣ гуфтаниед? Фикр мекунам ҳатто медонед ки хеле мардуми Тоҷикистон мухлиси шумоанд. Ташаккури зиёд барои ҳамватанонам, барои дастгиришон, барои поддержкашон. Миннатдорӣ зиёд. Кӯшиш мекунам боз дар оянда парчами ватанамро, парчами Тоҷикистонро боз баландтар бардорам. Миннатдорем ки вақти худро дариғ надоштед, бо мо суҳбат кардед. Шод хоб кам нест. Саломат бошед. Ташаккур.